фармони президент дар бораи баргузории интихобот имзо шуд. Акнун мандати вакилони давлати шашум ба поён мерасад ва моҳи марти соли 2025 дар Таджикистон интихоботи парлумонӣ баргузор мегардад. Дар ин 5 сол вакилон то куҷо уҳадориву масъулияти худро дар назди интихобкунандагон иҷро карданд. Аз сокинон пурсидем. Ростшам ё дурӯғ бугӯ. Ростши гӯед. Ман намедонам ки вакили мо амҷо. Яъни ягон бор вохӯрӣ накардааст намедонам. бале, бисёр вохӯрдаем. хоб чӣ чорабиниҳо гузарондан? Тамоман чизе ки мо гуфтем иҷро кардем. Дар ҳамин 5 сола? бале. Аз кадом минтақа? Вакили кадом минтақа? мо аз минтақаи Хатонем. сураҳоро асос кардам. Ягон асос кардам. маҷлису чорабиниҳо мегузарондан? маҷлис мекардан, хай гап ҳарос чишмад. Корда ки будем рафта натонистем. ҳамсоё рафтан гап задан, камбудиёшона гап задан. нисбати вакилон ҳамина гуфтани ҳастам ки то интихоб шуданашона намин хел ваъдаҳоя метиҳанад, баъди интихоб шудан халқа умуман фаромӯш мекунад. Яъне дар ин 5 сол ягон бор вохӯрӣ намегузаронанд? ман мумкин шояд гузаронда бошам, лекин ман хабар надорам. Нашунавидам ростшавӣ. То ин вақт вакилони омадан чи як чорабинӣ гузашт маҳалаба. Лекин шахсан ман набудам дар онҷо. хай масалан ин даъват не даъватҳои пештара 5 солаҳои пештара ягон бор вақте ки дар ҳамин Тоҷикистон будед ягон бор мешуд ягон чорабиниҳо? мешуду падару модар иштирок мекардам. қатмо вохӯриҳо мегузаронам. дар ҳали ягон мушкилии маҳалла ё ки ҳамон ҳавзаи ваяш иштирок мекардам, бале. масалан ҳамин соли равон нақлан соли 2024 гирем чанд қонуни нав баромад. ягон бор дар ҳамон қонунҳоя шарҳ дод ба шумо ягон дар ин самт ягон кор кард? дар ин самт акнун мо рости гап корбормон вобаста ба хел шароити вай надорем ки қати вай вохӯрӣ кунем. مثلا خانگی توی میشنویم هست. نه ягон бор вохӯрӣ барпо накарда аст? намешиноседашон умад? نمیشناسم که ҳамсояҳотон наздикотонам намедонанд дар шумо фикратон تو наомадагӣ? وایو را نمیدونم من ندیدم گپر дар бораи кораш ягон чӣ нашунидедам? نه вакили ҳавзаи худатона маҳалли худатона мешиносед? дар ин 5 сол ягон бор Не. вохӯрӣ гузар ягон бор нахӯрд қайддор? نجونک шояд шумо худат ягон бор пешаш рафтанӣ шудеду набуд дар ҷояш? نه نرفتگی